Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷӣ. Ҳама каса бардрои азиз чӣ хелен созен хубен саломат якотон созай настренотон созай гӯш кунед ки дар ин авор чӣ ҳастай. Як мошини Honda ҳастай комбайни фурӯшӣ барои гандима мезана. Ҷои кор дар Яндекс Такси дар Россия, квартираи арзон дар Россия, дукони фурӯшӣ дар шаҳри Бохтарай. Ана 45000 сомон як замини фасонай. Хонаи заминакӣ ҳастай 55000 сомон ва хонаҳои кредитам ҳастай. Хулосаи видеоро то охша тамошо кунед беҳтарини бад омадагиай да. Аз киҷо хона замин квартира дар кори дар комментар бинависед. Ман арзонтари уфта дар канал мемонам ва касе ки хонаҳай мошинай квартирай чизе ки фурӯшӣ дошта бошед мақсад гов молай фарқ надорад чизе ки барои фурӯш боша метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем пока просмотр бисёрай результат дора бардрои азиз. Ядона лайкира бижхен касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. Рафтем ака. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم грузоперевозки ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونه. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نرخ با مصلحت بردرو ایروی کیلو زویسید میکنه. 6 تا نمره شماندگی این نمره ایمو وایبر واتساپ داره. 2 تا نمره تاجیکستان شام هسته. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مدا میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرامای بو کفالت و گارانتیاش بورتونا میبره به یگان تشویش. دوستان عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. دوستان عزیزم اکنون وارا سر میکنیم یا جدا یونباش کنیم ویدیو ما را با حضور تماشا کنین. یکم ویدیو در بردرو یک برادر انا در باره یاندکس تاکسی مثال کسی که کار کردنیه و خودش گپ میزنه مرحمت بردرو مثال انا کسی که یاندکس تاکسی ده اگر کار کردنی باشه نه نمره تلفنش روز میمونم خودش اکا گپ میزنه گوش کنین که چی میگه. سلام علیکم برادرای عزیز. در شهر سانکت پتربورگ در یاندکس تاکسی подключать میکنیم اکا با любой права خود правай توجیکی узбеки турки فرق نداره که любой خلش کتی میکنیم. стаж надоштагӣ ра стаж мекунем. Паддешка бародари азиз, паддешка 24 соат кор мекунад. 1 минута ҷавоб метиҳатам. ҳамаш қонуну қоидааш кате бародари азиз. Ягон камбудиш нест. Дар шаҳри Санкт-Петербург тарафи метро гражданский офиси мо бародари азиз. хай бародари азиз коротки маълумота хитон фаҳмиден. агар мехоҳед ки маълумоти пирратар бигиред маълумоти бештар бигиред номерош имо WhatsApp дора. касе ки бародарои намсол Санкт-Петербург да мехоҳед кор кунед номерош аст зангш бизанед. دوستان عزیزم میگذاریم با دیوم اعلان امروزه یک ماشین دیگه باور که از پیدا است همین لوبای چقیر را به ملال میگذاره برای که بلند خشوی سروش ماشین فروشی بردرو خوندا سرور سالی برآمدش 2008 سوزشوارش تنها بنزین ابیو موتورش 2.4 لیتر коробка автомат ای мотор балон ходовойш همش 100% قرار دارد در ناحیه تیمور مالک جماعتی کانگر ده بوده برادر عزیز نرخش 115000 سومون میگه 115000 сомон мега харидор бошен савдо мешава 590000 рубл мешда бардорои ғарибам ана соҳиб мошин гуфтагия ки ягон хона мисол ё квартира ай шаҳри душанбе боша болоиш ягон сумаки дига метем хулоса номерои телефонаш имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен мошини зур айне ки برادرای جان میگذاریم و 3 میلیون امروزه لایک را فراموش نکنید کسی در کانال ما مهمونین подписаться کنید و در کامنتر بنویسید که اگه بهترین ویدیو اینم قد از کلیک کنید شیر اینر گفتون ندارم. دوستان عزیز انا تکنیکای فاسون کمپانی فروشی برای گندم میزده سالی برآمدش تخمینا 2012 های کراسکاش برادر заводской балонош میونه آدرس ناحیه وقت جماعت گلیستون نرخ برادر عزیز 12000 سومون میگه нархи анекси айнекси фоида нест не ки ира бигири фоида мебини бародари азиз 12000 сомон мега касе харидор бошен савдо мешава 6000 рубл мешидай номерои тоҷикистон номерои россияш да имо WhatsApp дора занг зада мисол ана комбайни фурӯшира бихарен барои гандимзанак ира мегири мақсад ай пайи зиндагит мешавай бекор намемонида хулосаи гап занг бизанен маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Калужская област, район Спас Деменск нависагиай, сентри города. Духонага дар 2 метр қарор дорад, 44 квадрат, ремонт миёна, овсует ҳаст, ҳуҷҷат 100%, чизи чораш қатӣ будай, садиқ мактаб наздикай. Нарша бардро ва хоҳарои азиз 1 миллион 600 000 рубл мега. Духонага 2 метр дар Россия ана 1 миллион 600 000 рубл. Номерои телефонаш имо WhatsApp дора. Касе ки бардро мисол ана дар ғарибиен, касе ки квартира харен, ина номерои телефонаш, занг зада маълумоти бештара бигирен. ولی در این ویدیو کوارتیروی ارزان هم هست. برای همون تاخیر ویدیو را تماشا کنین. بردروی عزیز، این زمین فروشی قرار دارد در ناحیه یوون، دهه کلوبادی 3. 5 سوتیق زمین ده در خانه کایلدار، بانیا، کوخنی، فوندامنتوش ریختگی، گردی زمین محکم، دروازه چسباندگی، او سویتش هست. بردرو حجتش 100% مکتب نزدیکی، گردی زمین ده همسایه زندگی دارن. این زمین دست هم بردرو جای زور داره که نرخش 65000 سامان میگه. اینا باور که сум мешид ҳози хида мехаридимаш 65000 мега савдо мешава 330000 рубл мешида. бардори ғарибам номерои телефонаш имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёр вақт мегӯянд ки ягон дукони фурӯшимон бардори азиз наяд дукони фурӯшӣ дар марои кадом рӯз ма гап мезанам бо диққат гӯш кунен. дукони фурӯшӣ бардори қарор дорад дар шаҳри бохтар пеши таксиёи вахши бохтар дай таксиёи душанбе ҳам ҳастай пеши нами сераҳа дай дарозиш 4 метрай паҳмиш 3 метрай точкаи зурай бардору савдош созай нашод ҳуҷҷатош занг бизанен маслиҳат мекунем мега. нарша бардору ва хоҳарои азиз 135000 сомон мега. کسی خریدار باشین سودا میشوه 690000 روبل میشده. دوستان عزیز نمره تلفنش هست. نمره پیانگیش در ایمو واتساپ داره. زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین. видеои пешнара комментариёша хондам. гуфтанд ки шаҳри ваҳдат ягон замини арзон биёве шеринар гуфтанд. гуфтум гап нест шеринар. ина бардори азиз замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 6 сотиқ заминай яхе стройматериалаш овардагиай. соҳиби замин мега ки замин дар ана ширинчашма нависагиай дар ҳамун ҷай 6 сотиқ заминай ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай мега. нархша 45000 сомон мега. ина бардрои азиз 6 сотиқ дар шаҳри ваҳдат 45000 сомон 230000 рубл мешидай. агар мехоҳед ки маълумоти бештар бигиред номерои телефонаш ҳаст. касе харидори аниқ бошен зангиш бизанен. хеле ки дар аввали видео гуфтум як хона ҳастай 55000 сомон. бардори азиз ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон 8 сотиқ заминда як дар хоначаи времянка кардагӣ як стройматериалаш овардагӣ. соҳиби хона мегӯяд ки хона дар ноҳияи ёвон деҳаи бешкапа ҷамоати чоргулда қарор доштай як времянка дора. герди ҳавли фундаментош рехтагиай ову свет ҳаст документош 100%. ана ягон ана сечкай объёмни ё Toyota боша ана вариантора мебинем. мақсад алиш мекунада. нархша 55000 сомон мега 280000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст. занг зада маълумоти бештара бигирен. ё ягон мошини мисол сечка ё Toyota боша алишам мекадай. ана ки бардоро мегзарем ба 9 элони имрӯза бо хотона барои яке дӯстони азизи хона десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара 10 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ремонтиш коробка будай. соҳиби хона мега ки ана ҳавлии фурӯшӣ 10 сотиқ заминай 4 та ҳуҷра ов светиш пастайни будай ориентир 400 гулобод. касе харидор бошен савдо мешава мега. нархша 85000 сомон мега. арзон алиш мекадай. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳаст. занг зада маълумоти бештара мегирен. 85000 сомон 430000 рубл мешидай. харидори аниқ зангиш бизанен.
бардрои азиз мегзарем ба 10 миллиони имрӯза як хонаи заминӣ астае бардро ана кредитам мешидай бо диққатгӯшии ҳоз ҷамъ маълумотша гап мезанам метавам хонаи фиши бардро қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ яъне ки ленский район 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ремонтча коробка гуфтагиай соҳиби ҳам хона мега ки ҳамин проект сохтмонаш рафтесай баъди 2 моҳ тайёр мешава 3 сотиқ замин 3 дар хона вана кухниш қати дарунша анашкатур монтаж карда метием бардрои азиз хеле гуфтам ҳам фурӯшӣ ҳам кредит нархша 136 000 сомон мега арзон алиш мекадай 700 000 рубл мешава бардрои азизам номерои телефонаш ҳастай занг бизанем бигӯем ки номеротаи канали савдотиҷӣ гирифтам я чи арзон кина бигӯен да маълумоти бештара бардрои азиз зангиш бизанем бардрои азизам мегзарем ба 11 миллиони имрӯза як квартираи арзони дига бардрои азиз квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ленский район пештара як хонага дар 6 этаж қарор дорад 42 квадратни метрай дом бардро навастройка буда хона без ремонт коробка чхеле десен хай сум боша мегири 1 евро ремонт мекунива 4 одама квартиран мешони айшоти ами квартиран то мехри хоб мерай гуфти гапо нархша 135 000 сомон мега арзон мекадай 690 000 рубл мешдай номерои телефонаш ҳаст касе харидори аниқ бошен зангиш бизанен квартираи арзона аз ленский район яъне ки ноҳияи рӯдакӣ бихарен як комната 6 этажда будай хайнам хеле бад навори имрӯза яде гилбаза мехонем баъд хайрихиш мекунем неважно нависае ки гил дар болои мерседес ҳами канали савдутиҷида гап нест неважно ту дам гап нест биги лайка наврӯз те навистае ки гил дар болои мошинча подписчикот ҳамаш буқача тоҷикистон ба пеш навистае ки гил дар болои ҷугорӣ ягон хонаи арзон мода кай миёвӣ гап нест охинами ярӯз пас дурӯз пас видео кардесем подписатсия кардагӣ бошен иншолло ки ярӯзне миёвен бачаҳако чистона биёвен кадом ҷонваре ки ана ба гург монанд аст ана ҳав мекунад мега чист мега ки ана ами ҷонвара биёвенда мега мисол кадом ҳайвоне ки ба гург монанд ая ҳав мекунад чистай чистона да комментария бинависем бардро ку ки медона хуб эмом алиев навистае ки гил дар болои сангай касе лайк нашапа дилаш тангай бону мирзоева навистае ки салом лайки қапиди навистае гилат гили боимҷон гапзанед зур ҷураҷон и гилбаза ма хондум ай хандараш камдар шидам бовар ки хуб рамазон ҷумаев зур навистаене ки гилбазми фасон навистае қанд азан шеринар навистае ки гила даров тар кардем хонахарира сар кардем гап нест шеринар зинда бошӣ хай дӯстони азиз ин або настрене буд яди гилбази фасона навистем ҳамакаса хеле хандидем и буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошин аст ки ҷое ки комбайн аст ки ҷое ки замин хона чизе ки роҳӣ кардан ма ҳаракат кардам бародаро барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам фикр мекунем ки хай нархҳои зур буд маъқул шуда боша ядона лайкира бижиқен маъқулам нашуда боша бароям меҳнатҳои мо бароям чақчақҳои мо ядона лайкира бижиқен хирсан шем я рӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои хуб кунем битонен ҳами видеоро имо ватсап чи сайте дорем поделиться кунем ба булиҳои урӯстондам поделиться кунем бародари азиз ва чӣ гуфтанем касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 5 бинависен ва мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден ва агар битонен ҳами видеои моро димбора ҳам тамошо кунен VPN агирон кунен димбора тамошо кунен агар тамошо накарден ҳами лави треза да моненаш худаш рафтан мегира просмотр бисёр шавада шероинар главни дӯстони азиз то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дасти кама набинен то видеоҳои оянда бардори азиз хай